7 сабаби ҷарроҳӣ кардани варикотсел. Дар 80-85% ҳолатҳо агар дар шумо варикотселе дида шавад ҳам ниёз ба ҷарроҳӣ вуҷуд надорад. Яъне аз 10 нафар беморе ки бо варикотселе ба назди мо меоянд, 8 нафари онҳоро мо ҷарроҳӣ намекунем. Аслан чӣ хеле ки гуфтам 7 сабаби ҷарроҳӣ кардани варикотселе вуҷуд дорад. Якум бенаслӣ, дуюм дард дар моя, сеюм хурдшавии моя, яъне гипотрофия, чорум фактори психогенӣ, яъне вақте шахс худро аз рӯи доштани варикотселе бемор ҳисоб мекунад. панҷум пастшавии тестостерон, вақте бо дигар усулҳо онро барқарор кардан намешавад. шашум ҳолати профилактикӣ, яъне дар наврасон асосан барои дар оянда ба ҳолати бенаслӣ яъне гирифтор нашудан. ҳафтум ин дар ҳолати такроран ба вуҷуд омадани варикотселе. Беморро мо 10 рӯз пеш ҷарроҳӣ карда будем. ҳамагӣ секук аст, варикотселе аз тарафи чап буд. Дар рӯзи